Як қиссаи дига пешниҳоди шумо мекунем. Қисса дар бораи бадмасто. Дута дугона ҷуда мешинанд, ҳамин суҳбат мекунанд. Хай, зиндагӣ боло поён. Мегам, шӯи худоздӣ, ма арақхӯриро бас намекунам, безор шидем, ҳама хемен. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин, агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Як қиссаи дига пешниҳоди шумо мекунем. Қисса дар бораи бадмасто. Қисса агар писанд омад, биродаро, лайк борон кунем, писанд наёмад, хай, барен хонаҳотон. Дута дугона ҷуда мешинанд, ҳамин суҳбат мекунанд. Хай, зиндагӣ боло поён. Мегам, шӯи худоздӣ, ма арақхӯриро бас намекунам, безор шидем, ҳама хеменушу пештаро андак каме, ҳоли як рӯзи сиёҳ. Чӣ кор кунем, бас кана? На табиб мо, на иш мо, на иш. Дугона гуфтай: мо медонем чӣ кор мекунем. Ҳоли хонаи ма ду морбачай меятш, меёру метум, та шав ки маст омад, хорафт, дури турсу кишдумон, саҳар мезакунӣ, мера ҳамиту дастши мензу мегира, мебина, вай белогарячка меша, дига бумро намехӯра. Морбаче меёра, метия. Хад зана ки бечора хов пасделду, мардак онамо ғалтида, хаста, ранги кинои мститель воре. Хай, маст меои, чӣ кор мекунӣ? Ҳамин ҷога медура, занак остак ай дури коробка чу мерора, дури турсаки мардак ду месаха. Хай, хов саҳар мардак ҳама хел ай хов бихеза, медавсини туалет мере, ҳами чулшу бирорум, бимезм, мегам, мебардорам, ки мор дастш неме, инаха нигоҳ мекунӣ, мор айта мега, кали мор сини унитаз мега, чӣ мега? Оно тигом чихели туш бамезиҷа. Аввал салом бар гӯшкунон. Аз таҳти дил аз Мағдиҷон якду сухан мегӯяд. Ай мулки ғарибӣ баҳратон ин Шермаҳмади ҷон. Навера Амриддини навера қити бобӣ зиндагӣ мекуна. Саҳар мӯйсафед мехеза, ай ҷога ҳама хеле як дастҳоро мебардора, ҳама хеле як физират мекуна. Нигоҳ мекуна, навера мактаб рафта, ҳама ҳавлиду бозӣ дора. Э, Амриддин, иҷи биё, чойо хӯрдӣ, авхот павхото хӯрдӣ, чӣ ба мактаб нарафтӣ? Бобӣ, камтар дер хестим да. Хай, ҳеҷ гапе нест. Давай, бачаҷон, ман як пиёла чой мехӯрам, мерем, хай, шаҳр гир мегардем, тамошо мекунем. Хоб шидай, бобиҷон. Мешинам, боби қити як пиёла чой мехӯранд, мероянд дури шаҳр прогулка. Ҳама хел рафтесиян, рафтсиян, яке мӯйсафеди бечора маълими Амриддино мебина, мега: «Амриддинҷон, Амриддинҷон, подведи дише, буҷо шав, буҷо шав, маълимат омудестай». Амриддин ҳама хасини бобиш як нигоҳ мекуна, як механда, мега: «Боби, худат буҷо шав, худат буҷо шав». Мега: «Ма чида буҷо шав?» Эма дини маълиммон гуфтам: «Боби, ма мурдаем, ба саҳар мактаб намеём». Я салому, я пайғом ба ҳаводорони Шермаҳмади ҷон. Дари супидам, дари рӯзои карантин як қисса пешниҳодтон мекунем. Бигзор ки лаҳзае боша, як лаҳза ханда дар лабони шумо ма мехоҳам ҳамеша бинам. Марҳабо. Субҳидам дари кабинети врач тақтақ меша, як патсиент медроя. «Салому алайкум, салому алайкум, доктор, мо хизмат омодагӣ». Доктор мепурсад: «Чӣ гап шид дига?» Мегам: «Ма инам хари тола шидагӣ, ма боксовать макунам». Доктор мепурсад: «Чӣ гап шид дига?» «Ҳечи», мега доктор, «мо аки додар будем, мо ай кӯдакӣ мо як буз доштем, ҳар мо мемекидем, мемекидем аз синои бузши. Хайна, калон шидем, як рӯз бемайда чайда мондем, бузу ба бозор бурдем фурӯхтанӣ. Як одам омад, гави бузи халозида чанд сумай?» Гуфт. Акам сини ҳамун харидор я нигоҳ кард, ҷо шудам, мурд, ма тутула шидам, доктор.